ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Инак бозиҳои Лигаи бартари Чемпионҳои Осиё, Лигаи Чемпионҳои Осиё 2 ва Лигаи даъвати Конфедератсияи футболи Осиё рӯз то рӯз наздик мешаванд. Давраи он расид ки бозиҳои интихобӣ то гурӯҳӣ байни клубҳои кишварҳои Осиё барои рохат ба бозиҳои гурӯҳӣ гузаронида шаванд. Дастаи регри Тадас ҳам дар ҳамин поя дар майдонаш бо дастаи Аҳади Туркманистон имрӯз вориди рақобат шуд ва мо дар бораи он ба шумо дар барномаи ояндаамон муфассал хоҳем гуфт. дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи мамлакат ки дар ҷоми ҷаҳон ширкат менамояд бо даъвати Федератсияи футболи Индонезия барои ширкат дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми истиқлолияти Индонезия 2025 ба ин кишвар сафар кард. мусобиқаи мазкур ба ҳайси омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон маънӣ дод мешавад. сармураббии мунтахаби кишварамон Марко Раҷини бо худ 25 бозигар, 2 дарвозабон, 8 ҳимоятгар ва 12 нимҳимоятгару 3 ҳамлагарро бурдааст. инҳо дарвозабонҳо Абубакр Раҳмонқулов, Муҳаммад Раҳим Раҳмонов, ҳимоятгарон Мустафо Ҳасанбеков, Аҳмадҷон Шоев, Мубориз Мискиншоев, Садриддин Сатторов, Абдусамад Меликмуродов, Тоҳирҷони Аҳлиддин, Саидҷон Хоҷаев, Меҳроҷиддин Розиқов, ним ҳимоятгарон Парвиз Бобоназаров, Рамазон Бахталиев, Меҳрубон Одилзода, Зариф Зарифзода, Баҳодур Назарзода, Абдулло Иброҳимзода, Фурқон Раҳимзода, Ҳайдаршо Худойдодов, Умед Ҷафоев, Табриз Бобоев, Мунаввар Анварзод, Шӯҳрат Нурматов, ҳамлагарон Муҳаммад Назриев, Назрулло Ашурализода, Фурқон Раҳимзода ва Асадбек Махтумов мебошанд. дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми истиқлоли Индонезия ҳамчунин мунтахабҳои наврасони Ӯзбекистон ва Малӣ ширкат менамоянд. дирӯз дар даври аввали ин мусобиқа футболбозони мо бо дастаи мунтахаби Индонезия қувва санҷиданд. бозии байни дастаҳои мунтахаби Индонезия ва Тоҷикистон ниҳоят ҷолиб ва диданӣ сурат гирифт. новбаста ба борони сахт дар нимаи аввали вохӯрӣ футболбозони ҳарду даста бо сурати баланд бозӣ карда маҳорати олӣ нишон доданд. дар дақиқаи 34 ба бозигари дастаи мунтахаби Индонезия Муҳаммад Мирзо мушарраф шуд ки ҳисобро боз кунад. ин тӯб бо зарбаи сарзада шуд. баъди 2 дақиқа ҳуҷуми ҷавобии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо самар анҷом ёфт ва Зариф Зарифзода аз масофаи дур бо зарбаи тирвораш тӯбро ба нишон расонид ва ҳисобро баробар кард. футболбозони тоҷик дар идора кардани тӯб беҳамтоб буданд, аммо боз мизбонони мусобиқа тавонистанд ба сафи пеш бароянд. бори дигар Фадли Алберто бо зарбаи сар тӯби дуввумро ба дарвозаи Тоҷикистон зад. мунтахаби Тоҷикистон барои баробар кардани ҳисоб тамоми кӯшишро ба харҷ дод ва дар дақиқаи 91 ба Назрулло Ашурализода мушарраф шуд ки ҳисобро баробар кунад. дар натиҷа бозӣ бо ҳисоби 2-2 мусовӣ ба поён расид. дақиқаи 90 бозӣ ҳисоб 2-2. бозии навбатиашро дастаи наврасони Тоҷикистон бо дастаи Малӣ 15 август ва бо Ӯзбекистон 18 август барпо менамояд. дирӯз ҳамчунин дастаи мунтахаби наврасони Ӯзбекистон бо Малӣ қувва озмуданд. лаҳзаҳои ин бозӣ низ манзури шумо мегардад. дастаи мунтахаби наврасони 16 солаи Ӯзбекистон дар бозии дуввуми рӯз аз дастаи мунтахаби Малӣ бо натиҷаи бузурги 5-1 шикаст хӯрд. футболбозони Малӣ аз дақиқаҳои аввал бартариро ба худ гирифта пай дар пай тӯбҳоро ба дарвозаи мунтахаби Ӯзбекистон равон карданд. аз нигоҳи қаддубаст футболбозони Малӣ аз иштирокдорони ин мусобиқа Ӯзбекистону Тоҷикистону Индонезия бартарӣ доранд ва мо рақобати ин дастаҳоро хоҳем дид. ба ҳамлагари марказии мунтахаби Малӣ Мадоу Думбия муяссар шуд ки дар вохӯрӣ бо Ӯзбекистон 3 гол зада хетрик намояд. аз дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ягона тӯбро Ҳабибулло Тоҳиров ба нишон расонид. ними ҳимоятгари дастаи равшани шаҳри Кӯлоб Охутунде Алоула ва Аянвале Ожетунде дар даври 14-уми чемпионати мамлакат ба дарвозаи дастаи Хуҷанд 2 гол зада ба қатори беҳтарин нишонзандаҳо шомил шуд.
Олаулава аз Нигерия буда дар мавсими имсолии футбол ба ҳайати дастаи равшан пайваст ба ҳамагӣ 22 сол дорад. ӯ дар бозии даври аввали чемпионат ба дарвозаи Хуҷанд 1 гол зада буд. инчунин дарвозабонҳои Исаравшан ва Ҳосилот низ аз голҳои задаи ӯ маҳзун шуданд. ба Олаулава муваффақ гардид ки аз дақиқаи 85 то 90 дар бозӣ бо Хуҷанд ин ду голро ба самар расонад. бухӯрии дастаҳои Хуҷанд ва Равшан бо пирӯзии меҳмонон Равшани шаҳри Кӯлоб бо натиҷаи 2-1 ҷамъбаст шуд. голи мизбононро Даврон Эргашев дар дақиқаи 80 ба нишон расонид. дар даври 14 клуби марказии варзиши Артиш дар сафар Ҳосилотро бо натиҷаи 3-0 шикаст дод. Барчи ҳам бар Паншер бо нишонзои 2-0 ғалаба кард. бухӯрии Эсхата ва Исаравшан бидуни кушодани ҳисоб ба поён расид. аз ҳама аҷиб он аст ки се даста якбора дар ин давр дар сафар ба пирӯзӣ ноил шуданд. бухӯрии байни дастаҳои Регри Садаз ва Вахш ва Ҳосилот бо Истиқлол ба вақти дигар гузаронида шуд. ҷадвали лигаи олии чемпионати мамлакат чунин шакл гирифтааст. ҳафтаи гузашта дар шаҳри Душанбе бозиҳои интихобии ҷоми Осиё миёни бонувони топ 20 сола дар гурӯҳи С ба анҷом расид. дар натиҷа дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз Австралия 14-0, Тайбеи Чин 3-0 ва Фаластин 2-0 мағлуб шуда дар маҷмӯъ дар зинаи охирии ҷадвали гурӯҳ ҷой гирифт. аз ин гурӯҳ дастаҳои мунтахаби 20 солаҳои Австралия ва Тайбеи Чин ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифтанд. бухӯрӣ байни ин дастаҳо бо натиҷаи 3-0 ҷамъбаст шуд. дар дақиқаи 37 Линг Жу Йинг бо худголаш ҳисобро боз кард. Ски Халмарик дар дақиқаи 64 ҳисобро афзуд. ҳамин бозингар бо голи дуввумаш натиҷаро ба 3-0 расонид. дар мадори ин бозиҳо Австралия бар Фаластин 3-0 ғалаба карда, Тайбеи Чин Фаластинро 4-0 шикаст дода буд. ба ҳамин тартиб миёни бонувони 20 сола дар гурӯҳи А Кореяи Шимолӣ, аз гурӯҳи Б Ветнам, аз гурӯҳи Д Ҳиндустон, аз гурӯҳи И Чин, аз гурӯҳи Ф Ҷопон, аз гурӯҳи Ҷ Ӯзбекистон ва Урдун, аз гурӯҳи H Кореяи Ҷанубӣ ва Бангладеш ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё рохат гирифтанд. бозиҳои ниҳоӣ дар Таиланд аз 1 то 18 апрели соли 2026 гузаронида хоҳад шуд. дар барномаи гузашта дар бораи аввалин голи задаи ҳамлагари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Шаҳром Самиев дар ҳайати дастаи Хӯразм ба шумо хабар дода будем. ҳоло дар даври 17 ин ҳамлагари мумтоз бори дигар дар ҳайати Хӯразм ба задани гол муваффақ гардид. ин дар ҳоле ба вуҷуд омад ки дастаи Хӯразми Ҳаким Фузайлов дар майдонаш бо дастаи Сурхон ворди рақобат шуд ва дар дақиқаи 4 меҳмонон бо голи Суннатулло Палвонов ҳисобро боз карданд. ҳамин бозингар дар дақиқаи 40 бо корти сурхи мустақим аз майдон ронда шуд ва Хӯразм дар дақиқаи 45 аз зарбаи пеналти ҳисобро баробар кард. дар дақиқаи 70 довари вохӯрӣ бо корти сурх бозигари Хӯразм Аббосҷон Отахоновро ҷазо дод ва аз майдон ронд. Шаҳром Самиев ки имрӯз аз дақиқаҳои аввали бозӣ дар майдон буд, дар дақиқаи 86 ҳисобро баробар кард ва мизбононро аз бохт раҳо намуд. акун ҳамлагари дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди ин ҳунарнамоии зебояш дар ҳайати асосии Хӯразм мавқеи устуворӣ пайдо хоҳад кард. Шаҳром дар маҷмӯъ дар 12 бозии Хӯразм ширкат кардааст ки 7 маротиба дар ҳайати асосӣ ва 5 маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. дар даври навбатӣ Xorasm дар сафар имрӯз бо Бухоро қувва месанҷад. ҳунарнамоии бозигари дигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Зоир Ҷорабоев дар ҳайати дастаи Суғдиёна боиси таърифу тавсиф аст. Зоир Ҷорабоев дар 17 бозии Лигаи бартари Ӯзбекистон ба майдон омада 1334 дақиқа дар майдон буд. Зоир Ҷорабоев дар даври гузашта дар вохӯрӣ бо Навбаҳор дар сафар голи дуюми худро дар мавсим ба самар расонида дастаашро аз бохт раҳо кард. Суғдиёна дар ҷадвали мусобиқоти футболи Ӯзбекистон дар зинаи даҳум ҷойгир шуда аз 18 бозӣ 5 ғалаба, 5 мусовӣ ва 8 бохт дорад. дар даври навбати Суғдиёна дар сафар бо Пахтакори шаҳри Тошканд ҳо меозмояд. Doriyev birinchi urinish o'xshamadi rostdan ham. Keyin yana o'ylanib olib, yengilgina uzatma amalga oshirdi. Bu uzatmani shunchaki darvoza tomon burib yubordi. дар як ҳафтаи охир дастаи нефчии Виталий Левченко баъди бохташ аз Бунёдкор бо натиҷаи 2-1 дар майдонаш ба 2 ғалаба ноил шуд.
аввалан нефтчӣ дар сафар дастаи қӯқанд 1912-ро 2-1 шикаст дода, 2 рӯз пештар бо пешсафи лигаи бартари Ӯзбекистон Насафи Қаршӣ дар майдонаш қувва озмуд ва бо натиҷаи 1-0 шикаст дод. Ягона тӯбро аз зарбаи пеналти Ҷамшед Искандаров ба ҳадаф расонид. ҳарчанд дар рафти бозӣ дар дақиқаи 24-ум Фаррух Сайфиев ними ҳимоятгари нефтчӣ аз майдон ронда шуд. ба ин нигоҳ накарда шогирдони Виталий Лещенко тавонистанд ба комёбӣ ноил шаванд. нефтчӣ баъди ин ғалабааш ба зинаи дуввуми ҷадвали мусобиқот баромад ва аз Насаф як имтиёз камтар дорад. дар даври навбатӣ нефтчӣ бо Навбаҳор дар сафар рӯбарӯ хоҳад шуд. Zo'r qarama-qarshilik shart va Superligamiz turnir jadvali. дар даври чоруми лигаи Каспий Русия дастаи Растови Рустам Ятимов ба аввалин ғалаба ва 3 имтиёз сарфароз гардид. ин дар ҳоле рух дод ки Ростов дар майдонаш бо Пари Нижний Новгород қуввоз буда бо натиҷаи 1-0 пирӯз шуд. ибтидои бозӣ барои Ростов хеле хуб муваффақона буд. барои дағал бозӣ карданаш дар дақиқаи 11-ум Мамаду Майга капитани Пари бо корти сурхи мустақим аз майдон ронда шуд ва Пари 10 нафара то анҷом бозӣ кард. растовиҳо метавонистанд дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 38-ум ҳисобро боз кунанд, аммо зарбаи Егор Галенковро дарвозабони Пари Никита Медведев аз зарбаи 11 метра баргардонид. фишори футболбозони Ростов хеле зиёд буд ва Рустам Ятимов тақрибан дар ин вохӯрӣ бекор монда, ҳатто ягон зарба ба сӯи дарвозаи ӯ равон карда нашуд. аммо Рустам Ятимов дар ин вохӯрӣ бо корти зард муҷозот гардид. ин корти дуюми Рустам Ятимов дар мавсим аст. бо 3 бозигари Ростов ва 4 бозигари Пари низ бо кортҳои зард огоҳонида шуданд. дар даври навбатӣ Ростов дар сафар бо дастаи Рашид Раҳимов Рубини Қазон қувва меозмояд. дар ҳамин баробар дастаи Рубини Қазони Рашид Раҳимов бо ССКаи Москав дар сафар бозӣ карда бо натиҷаи 5-1 шикаст хӯрд. ин бохти аввалини Рубин дар мавсими имсолаи футболи Россия аст. Кирилл Глебов ҳисобро дар дақиқаи 7-ум боз кард. Даниил Круговой ҳисобро афзуд. Игор Дивеев натиҷаро ба 3-0 расонид. дар дақиқаи 40-ум Рубин тавассути Милан Даку натиҷаро тағйир дод ва баъди 4 дақиқаи ин гол ЦСКА голи чаҳорумашро ба самар расонид. Кирилл Глебов голи дуввуми худро дар ин вохӯрӣ ворид дарвозаи Евгений Тавер кард. нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 4-1 анҷом ёфт. дар идомаи бозӣ футболбозони ЦСКА боз як голи дигарро аз ҷониби Темирлан Мусаев ба ҳадаф расонида бо натиҷаи 5-1 пирӯзӣ ба даст оварданд. Рубин ҳоло бо 7 имтиёз аз 4 бозӣ дар зинаи шашум аст. 5-1. Еще играть в чемпионате России. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. Тара дар оғози барнома гуфтем бозиҳои интихобии Лигаи бартари Чемпионҳои Осиё, Лигаи Чемпионҳои Дуи Осиё ва Лигаи давлати Конфедератсияи футболи Осиё шурӯъ гардиданд ва ҳоло имкон дорем аз ҷараёни баъзе аз бозиҳо ба шумо маълумот расонем. дар Лигаи давлати Конфедератсияи футболи Осиё Абдишатаи Канти Қирғизистон дар баробари дастаи Ҳутини Сурия қарор гирифт. дар мусобиқаи ҷоми давлати Конфедератсияи футболи Осиё шоми дирӯз 9 вохӯрӣ баргузор гардид ва маҳз дар бозии байни дастаҳои Абдишатаи Қирғизистон ва Ҳутини Сурия голҳои бештар зада шуданд. аз дастаи Абдишата ба Евгений Козлов муяссар шуд ки 3 гол зада хетрик намояд. Атобоев ва Аббосов 2 голи мизбононро ба самар расониданд. аз дастаи Ҳутен тӯбҳоро Маҳмуд Ҳусен ва Субҳи Шофан ба нишон расониданд. ба ҳамин тартиб Абдишата ба бозиҳои гурӯҳиро хат гирифт. дастаи дуюми ҳамсояи кишвари мо Қирғизистон Мурас Юнайтед дар бозиҳои плей-офф ки интихобӣ номидем дар Бангладеш бо дастаи Абаҳани Лимитед ворди рақобат шуд. тавре хабар доред бозиҳои плей-офф аз як вохӯрӣ иборатанд ва дастаҳои муваффақ ба бозиҳои гурӯҳӣ шомил хоҳанд шуд. Мурас Юнайтеди Қирғизистон ҳам дар вохӯрӣ бо Абаҳани Юнайтеди Бангладеш дар сафар пирӯзӣ ба даст овард. 2 голи Атай Ҷумашев дар дақиқаҳои 48 ва 90 ба ин даста комёбӣ овард. дар ин поя бошундара Кингзи Бангладеш, Ал-Арабии Кувайт, Пирои Бутан, Тайнан Ситии Тайпеи Чин, Фалконси Муғулистон,
эзраи лаос ва пномпени камбодия дар баробари ҳарифонашон ғалаба карда ба бозиҳои гурӯҳӣ рохат гирифтанд ва акнун қуръакаширо интизор мешаванд. дӯстони гиромӣ, бо ҳамин хабарҳо барномаи имрӯзаи футболи осиёро ба поён мерасонем. бо расидани дигар хабарҳо шумо ҳатман аз барномаи футболи осиё маълумоти дақиқ хоҳед гирифт. хайр то бозид.